ҳушдори ниҳодҳои давлатӣ сабаби қатъи ташаббусҳои шаҳрвандӣ барои ҷамъоварии кӯмак ба зарардидагони муноқишаи ахири марзӣ шуд. бонки миллии тоҷикистон ва вазорати корҳои дохилӣ зидди чунин иқдоми шаҳрванд ва гурӯҳҳои ҷудогона баромаданд. рӯзноманигори шинохта Раҷаби Мирзо, ки яке аз ташаббускорони ин иқдом буд, хабар дод мақомот ба онҳо ишораҳое намуданд ки маблағи ҷамъшударо ба суратҳисоби ҳукуматӣ гузаронанд. ин иқдом дар якҷоягӣ бо маркази насли навини тоҷикон дар Нью-Йорк, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сурат гирифт ва ташаббускорон гуфтанд пас аз қатъи корашон харҷи маблағҳои ҷамъшударо ба ихтиёри худи сокинон мегузоранд. вале вақте аз ҷониби вазорати молия ҳамчунин як суратҳисоб гӯем ки кушода шуд ва талаб карда шуд ки унҷо ҳама метавонад кӯмаки худро бирасонад, мо ҳам маҷбур шудем дар назди ҳамватанонамон ду интихоб монем. яке ин ки метавонем маблағро ба суратҳисоби вазорат интиқол диҳем ва дуюм ин ки метавонем баргардонем худашон интиқол диҳанд. хуб аксарият ҳам ба хулосе расиданд ки метавонанд маблағашонро бозпас бигиранд ва худашон бифиристанд. суратҳисоби давлатӣ барои кӯмак ба зарардидагони низои марзӣ рӯзи 6 май, як рӯз пас аз иқдоми шаҳрвандон, дар сомонаи расмии вазорати молия ва умури дохилӣ нашр шуд. масъулони вазорати умури дохилӣ барои шарҳи ин ҳолат ба тамосҳои батакрори мо ҷавоб надоданд. аммо дар хабаре ки аз ташкили суратҳисоб гуфтанд, таъкид шудааст ки аз ҷониби баъзе нафарон суратҳисоби сохта дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо баҳонаи кӯмак расонидан ба мардуми ворух барои манфиатҳои шахсияшон нашр гардидааст ки ба онҳо бовар накунед ва фирефтаи чунин гурӯҳҳо нашавед. ин дар ҳолест ки ташаббускорони гурӯҳи ахбор барои афкор ва маркази насли навини тоҷикон мегӯянд, аз ҳар дирами ҷамъшуда назди ҷомеа ҳисобот доданд, аммо шеваи масрафи кӯмакҳо дар ҳисобҳои расмӣ шаффоф шумурда намешавад. шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқшиноси тоҷик, чунин бархурди мақомот бо ҷомеаи шаҳрвандиро нигаронкунанда арзёбӣ кард. ба қавли ӯ беҳтар буд мақомот онҳоро ҳамроҳӣ мекард, نه اینکه سدی راهشان میشد. اگر نهاد دولتی میخواست نمایندگی وکالتدار و با صلاحیتش را به اون تشکلی موقتی که در شکل بنیاد خیریوی رجبی میرزا تأسیس داد و صورت حساب را نیز باز کرد وارد می نمود و مکانیزم نظارتی را تعمیم میکرد. باعث تأسف است که این کار نشد، در نتیجه این به منفعت جامعه نشد و همون قشر معین اجتماعی که می توانستند از این کمک مقصدناک استفاده برند محروم شدند. این شب و روز کمک به آسیب دیدگان اسفره از سوی افراد علاهیده بخشی از جامعه شهروندی و حکومت صورت میگیرد. فعالان جامعه این گونه اقدام‌ها را خیلی مهم می‌دانند. کمک‌های جامعه شهروندی به خصوص در همون لحظه‌های اول به ضرر دیدگان یا جبر دیدگان بسیار مهم است. روزهای 28 و 29 اپریل در سرحد تاجیکستان و قرقیزستان مناقشه مسلحانه رخ داد و از هر دو جانب 10 نفر کشته و صدها کس زخمی شده، 10 منزل نیز خراب گردیدند.